кадом ҳуҷҷатҳо дар рӯзҳои аввал дар амрико ба шумо лозим мешавад? Ассалому алайкум мардум, ман Парвиз аз Нью Йорк. боз рубрикаи маълумотҳои муҳим барои муҳоҷироне ки ба амрико меояд тариқи грин корд ё ин ки тариқи иммигратсиони визаҳо. якум, шаҳодатномаи ронандагӣ. албатта ки бо худ биёред, барое ки дар амрико шумо агар визаи иммигратсионӣ дошта бошед, то гирифтани грин корд метавонед ба ҳазур бо праваи тоҷикиятон дар амрико ҳай кунед, гардед, лекин кор кардан иҷозат намедиҳанд. ду, дипломи университет. аз хотир набароред, агар диплом дошта бошед, ҳатман бо худатон биёред ва замимаашро аз хотир набароред. барои чӣ замима лозим аст? барои амрико ки омадед ва мехоҳед ки хонданатонро давом диҳед, англисиятон хуб аст ва мехоҳед ягон кори нақстар биёбед, ки дар он кор аз шумо диплом мепурсанд, маълумоти олиятонро мепурсанд. дар он ҳолат шумо метавонед дипломи тоҷикиятонро дар амрико ба фикрам 150 то 200-300 доллар evaluation мекунед, яъне маълумоте ки шумо дар тоҷикистон гирифтед ва маълумоте ки дар амрико мегиранд, муқоиса мекунанд ва ба шумо бал медиҳанд ва тариқи он бал шумо метавонед пешниҳод кунед маълумотатонро ба корхонаҳое ки ба шумо диплом маълумот мепурсанд. барои ҳамин ҳатман бо худ гиред. сеюм, шаҳодатномаи аҳд никоҳ, яъне ки ЗАГС. агар ЗАГС дошта бошед, ҳатман бо худ биёред, дар ин ҷо тарҷума мекунед ва дар даруни ҳуҷҷатҳотон мемонад, дар оянда ба шумо дар амрико лозим мешавад. барои гирифтани ягон хеле ёрдампулӣ барои фарзанд, барои дар оянда дар ҳақиқатан бо аҳду никоҳатонро тасдиқ кардан дар амрико хеле лозим аст. чорум, ин шаҳодатномаи таваллуди худатон ва оҳли оилаатон, фарзандонатон ва аъзони оилаатон. барои чӣ лозим мешавад? Барое ки барои кӯдакҳоро бар мактаб дохил кардан аз шумо шаҳодатномаи таваллуди кӯдаконро мепурсанд. албатто ки омада дар амрико тарҷума кунед хубтар аст, барое ки баъзе корхонаҳо тарҷумаи Тоҷикистон ва дигар давлатҳоро дар ин ҷо қабул намекунанд ва маҷбур мекунанд то ин ки шумо дар амрико боз як бор дигар тарҷума кунед. ин медкнижка, китобчаи тиббии кӯдакон ва аъзони худатон агар бошад, гиред. бисёри корхонаҳо дар берун аз амрико ба шумо диск метиҳанд. вай дискҳо дар ин ҷо кор намебиёд, барое ки дар амрико аппарате нест ки вай дискро хононад. кунед коғазин биёред, то ин ки дар мактаб низ мепурсанд. дар оянда барои гирифтани ягон хел прививка ва дигар чизҳо ҳамна нишон метиҳед, то ин ки барои ба худатон, ба оилаатон дуюмбора прививка накунанд. ҳатман ҳамин чизро бо худ гиред. шаҳодатномаи дохилии Тоҷикистон дар ин ҷо лозим нест, барои овардан шарт нест. ва дар охир мехостам илова кунам, агар бонки кортӣ дошта бошед, ки тамоми бонкҳои кортии Тоҷикистон дар амрико кор мекунад, бо худ гиред.